дар низоми барқи тоҷикистон истеъмолгарони вуҷуд надошта ошкор шуданд. барои парвози дохилӣ ҳавопаймои чехии L410NG дар душанбе муаррифӣ шуд. вагони муҳоҷирони тоҷик дар Перм сӯхтааст. Блинкен бо вазирони 5 кишвари Осиёи марказӣ вохӯрд. ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ истеъмолгарони вуҷуд надоштаи барқро ошкор карданд. тибқи маълумоти ин ширкат, муштариёни сабти ном нашуда барои кори дурусти низоми биллингӣ мушкил эҷод мекунанд. гуфта мешавад, солҳои пеш нерӯи барқӣ дар ҳаҷми зиёд истифода шуда ба истеъмолгарони маишӣ нисбат дода мешуд. бо мақсади коҳиши нишондиҳандаи талафоти барқ ба барномаи истеъмолгарони вуҷуд надошта дохил шуданд, ки то имрӯз барои кори дурусти он мушкил эҷод мекунанд. шабакаҳои тақсимоти барқ пас аз босозии сохтори ширкати барқи тоҷик аз соли 2021 ба фурӯши барқ дар тоҷикистон машғул аст. тибқи маълумоти ин ширкат ба ҳолати 1 январи соли 2023 маблағи умумии қарзи андохта бо назардошти солҳои пешин 3.7 миллиард сомонӣ ҳудуди $340 миллион ташкил медиҳад, ки зиёда аз 40% он наздики 1 миллиард сомонӣ ба истеъмолгарони маишӣ рост меояд. аҳолии кишвар ҳар бори нашр шудани чунин омор изҳори норозигӣ мекунанд. мардум дар ҳайрат буданд, ки чӣ гуна ин миқдор қарзҳои ҳангофт ҷамъ мешавад, дар ҳоле ки бо таъхири пардохти маблағи барқи истифодашуда ба хонаводаҳо интиқоли барқ қатъ мегардад. дар барқи тоҷик қаблан зикр мекарданд, ки қисми асосии қарзи аҳолӣ пештар асосан дар солҳои 90 ба вуҷуд омадааст. аммо чунин иддаоҳоро худи омори ширкати барқи тоҷик рад мекунад. қарзи истеъмолгарони маишӣ хонаводаҳо аз 1 миллиард сомонӣ дар аввали соли 2019 то 1.5 миллиард сомонӣ дар аввали соли 2023 зиёд шудааст. дар байни корхонаҳо қарздори зиёд аз пардохти маблағи истифодаи барқ, ширкати алюминии тоҷик бо қарзи 488 миллион сомонӣ дониста мешавад. ширкати чехии Aircraft Industries рӯзи 27 феврал дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе муаррифии ҳавопаймои L410NG-ро баргузор кард. дар ин бора сомонаи расмии Сомонейр иттилоъ медиҳад. ба гуфтаи манбаъ, ҳавопаймои L410NG аз ҷониби Агентии Аврупоӣ оид ба бехатарии авиатсионӣ сертификатсия шуда хусусияти беҳтаршудаи парвозиро дорад. ин ҳавопаймо бо технологияҳои пешрафта ва муҷаҳҳаз мебошад. тавассути он метавон 19 нафар мусофирро дар хатсайрҳои маҳаллӣ интиқол дод. гуфта мешавад, ки дар муаррифӣ намояндагони LED Aircraft Industries оид ба имконияти техникии ҳавопаймо маълумот дода, намояндагони расмии роҳбарони корхонаҳои авиатсионӣ ба парвози намоишӣ даъват гардида, дар ҷараёни парвоз бо кори ҳавопаймои истеҳсоли Чехия шинос шудаанд. ба таъкиди ширкати Сомонейр, ширкати мазкур имконияти гуногуни тавсеяи парки ҳавоии худро барои иҷрои парвози дохилӣ ва минтақавӣ баррасӣ менамояд. ёдовар мешавем, ки қаблан ҳайати ширкати ҳавопаймои Somon Air аз корхонаи LED Aircraft Industries Чехия боздид намуда буд. мақсади сафар шиносоӣ бо раванди истеҳсоли ҳавопаймои L410NG ва ҳамчунин баррасии масъалаҳои омодасозии кадрҳои техникӣ ва парвозии ширкати ҳавопаймоӣ буд. як вагони зисти муҳоҷирони тоҷик дар шаҳри Перми Русия сӯхтааст. шоҳидон гуфтанд, ҳодиса шаби 27 феврал рӯй дод. ба иттилои онҳо, ҳангоми сӯхтор муҳоҷирон дар берун буданд ва саломат монданд, аммо санадҳояшон ба коми оташ рафт. масъулони сафорати Тоҷикистон дар Москав гуфтанд, вагон ҷои хӯрокхӯрии муҳоҷирон буд ва онҳо барои расонидани ёриҳои зарурӣ омодаанд. сабаби сӯхтор ҳанӯз маълум нест. мақомоти маҳаллӣ ҳодисаро таҳқиқ доранд. баъзе аз муҳоҷирони тоҷик ба далели арзонӣ дар вагонҳо ва дар шароити нохуб зиндагӣ мекунанд. дар гузаштани сӯхтани вагони муҳоҷирон сабт шудааст. мақомоти Русия ҳамвора онро риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ меноманд.
энтони блинкен котиби давлатии амрико рӯзи 28 феврал дар шаҳри остона ва дар чаҳорчӯби 35 ҷамъ-1 бо вазирони корҳои хориҷии 5 кишвари осиёи марказӣ вохӯрд. Дар нишаст ба тақвияти ҳамкориҳои иқтисодӣ, энержӣ, муҳити зист ва амният таваҷҷӯҳ шудааст. нишасти S5 ҷамъ-1 аз соли 2015 баргузор мегардад ва ин як маҳфили кориест ки барои баррасӣ ва ҳамоҳангсозии барномаву нақшаҳои муштарак таъсис шудааст. сафари блинкен ба пойтахтҳои Қазоқистон ва Узбекистон аввалин боздиди ӯ аз минтақа ба ҳайси дипломати аршад дар ҳукумати Байден мебошад. ин сафар ҳамагӣ чанд рӯз баъд аз солгарди ҳамлаи Русия ба Украин сурат мегирад, ки як нав озмоиши нуфузи Москав дар минтақа ба ҳисоб меравад. блинкен аснои вуруд ба Қазоқистон бо раисҷумҳур ва вазири корҳои хориҷии Қазоқистон мулоқот кард. Қосимҷомарт Тоқаев, ки дар моҳи ноябри соли гузашта дубора президент интихоб шуд, ошкоро ба даъвоҳои ҳудудии Владимир Путин дар Украина мухолифат намуд. энтони блинкен ҳангоми суҳбат ба Мухтор Тилеуберди, вазири корҳои хориҷии Қазоқистон, гуфт: Вашингтон аз мустақилӣ ва тамомияти арзии Қазоқистон пуштибонӣ мекунад. дар сомонаи вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар доданд, ки вазир Сироҷиддин Муҳриддин дар нишасти S5 ҷамъ-1 иштирок ва суханронӣ кард, вале дар бораи мулоқоти ҷудогонаи ӯ бо блинкен чизе нагуфтанд. қарор аст блинкен ба шаҳри Тошканди Узбекистон сафар кунад. рӯзи 1 март барои иштирок дар мулоқоти вазирони корҳои хориҷии кишварҳои узви G20 ба Ҳинд меравад.